мо ҷавонони ноҳияи Тоҷикобод имрӯз аз ҷавонони ватандору ватандӯстдори вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон даъват ба амал меорем, ки ба ҳар гуна дастисаву иғвогароиҳо дода нашуда ва дар гирди ҳамин сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат сари ҳам ҷамъ омада фаъолият намоем. имрӯз ин ҳодисае, ки санаи 25 ноябри соли 2021 дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ рух дод, ин барои гурӯҳҳои ифротгароӣ, он ҷумла ҳизби Наҳзати Ислом, терроризм, экстремизм, гурӯҳи 24 як маводе, яъне аз ин ҳодиса онҳо истифода намуда ҷавонони моро ба як гирдоби, яъне иғвогароӣ, фитнаандозӣ меоранд. ва ман ба кулли ҷавонони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, алхусус ба ҳамаи ҷавонони ҷумҳурӣ даъват ба амал меорам, ки мо ин гуна ҳодисаҳое, ки соли 92-97 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз дасти анамин ҳизби Наҳзати Ислом, гурӯҳи 24 ва дигарҳо буданд, ки 150 000 нафар аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз байн рафт. ин ҳама мушкилотое, ки ба сари мардуми тоҷик омада буд, боз анамин фарзанди фарзонаи миллат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне ин ҷанге, ки хонасӯз, ҷанги хонасӯз, ҷанги бародаркуше, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд, инро аз байн бурд ва барои миллати мо сулҳ овард, ки 27 июни соли 1997 дар шаҳри Москав созишномаи сулҳ бо анамин сардори гурӯҳи мухолифин Саид Абдуллои Нурӣ ба имзо расид. ва имрӯз ман бозам даъват ба амал меорам аз кулли ҷавонони ҷумҳурӣ, ки ба ин гуна дастисаҳову фитнаҳо дода нашаванд. мо ҳама озод ҳастем дар Тоҷикистон. тӯли 30 сол аст, ки мо соҳиби истиқлол ҳастем. ҳамаи ҷавонон бояд дар гирди сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат сари ҳам ҷамъ оед.